реванш байни Тони Фергюсон ва Кевин Ли дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 9 июл дар турнири UFC 290 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон, ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни 61 килограмми UFC Мераб Двалишвили гуфт ки аз муҳориба зидди чемпиони пешина Пётр Ян чӣ интизор аст. ма ӯро фавран шикаст додан мехоҳам, чунки ин шахс ба ман писанд нест. ман ҳамаи рақибони худро эҳтиром мекунам, аммо Пётр Ян ба ман сахт писанд нест. албатта ки ман ӯро каме эҳтиром мекунам, чунки ӯ ҷангори хуб ва марди оилавӣ аст, аммо аз дигар тараф ӯ рӯси беақл аст. ин ғалаба барои ман аз муҳорибаи унвонӣ дида болотар аст, чунки ин на танҳо муҳориба аст, барои ман ин кори шахсӣ аст ва маро тамоми кишварам дастгирӣ мекунанд, гуфтааст Мераб. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Мераб Двалишвили ва Пётр Ян аллакай шаби 11 март баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. ҷангори бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин наворро ба қайд гирифта ба президенти UFC Дана Вайт муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: эй Дана Вайт, 30,000 комментария, ин ҳайратовар аст. акнун тасаввур кун ки чӣ гап мешавад вақте ки ман барои камарбанд меҷангум, навиштааст Алиев. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин наворро Дана Вайт дар саҳифаи расмии худ гузошта буд ва айни замон дар зери ин навор дар ҳақиқат зиёда аз 33,000 комментария ҷамъ шудааст ва худи Дана Вайт оиди ин навор чунин суханҳо гуфта буд: вақте ки ман ин наворро дар саҳифаи худ гузоштум, аз ҳама зиёд лайк не, аз ҳама зиёд комментария ҷамъ кард. дар байни ҳамаи чизҳои чопкардаи ман дар саҳифаи шахсии ман ин қадар комментария ҳоло ягон навор ҷамъ кардагӣ набуд, гуфтааст Вайт. дӯстон, фикр мекунем ки айни замон ҳамаи кор хуб рафта истодааст. лоиқ ва Нурулло ки аллакай ҷангварони ташкилоти UFC-ан суханҳои дуруст гуфта истоданд. онҳо худро хуб пеш бурда истоданд ва ҳамчунин шумо дӯстон, мухлисони тоҷик дастгириҳои худро нишон дода истодаед ва албатта ки роҳбарони UFC ин чизҳоро ба назар мегиранд. мо боша ба варзигарони худ ва ба шумо муваффақият орзумандем. тобови ҷангори вазни сабук UFC Дэн Хукер гуфт ки барои суханҳои гуфтааш нисбати Ислам Махачев тайёр аст ки ҷавоб диҳад. барои UFC ва USADA фарқ надорад ки Махачев капелница истифода бурда буд ё не. барои ман ҳам фарқ надорад. аз ҳамин сабаб чизе ки дар сари ман буд ҳамон суханҳоро гуфтум. фикр мекунем ки ман намедонам ки барои чунин суханҳо ту бояд ки ҷавоб диҳӣ. фикр мекунем ки маро ҷазо намедиҳанд. онҳо маро бо ҳар гуна роҳҳо ҷазо медиҳанд, аммо барои ман фарқ надорад. ман боварӣ дорам ки UFC ягон гуна маро ҷазо медиҳанд. фикр мекунем ки ба ман муҳорибаҳои вазнин медиҳанд, аммо барои ман фарқ надорад. 10 муҳорибаи охирони ман зидди рақибони вазнин буд. аз ҳамин сабаб биёен ба ман аз ҳама рақибони сахтро диҳен. аммо ман хаб карданӣ нестам вақте мебинем ки ҳамдастаи маро фиреб карда истоданд, гуфтааст Хукер. дӯстон, вақте ки дастаи Александр Волконовский ва Дэн Хукер Ислам Махачевро тӯҳмат карданд, ширкати USADA ба Хукер ва дастаи Волконовский гуфтанд ки исбот кунен ё ин ки ягон далел биёрен то ин ки мо кофтукобиро оғоз кунем, аммо онҳо ягон далел оварда натавонистанд. аз ҳамин сабаб USADA гуфт ки мо нисбати Махачев ва дастаи ӯ ягон гуна шикоят надорем. акнун Дэн Хукер медонад ки ӯро барои ин тӯҳмат ҷазо медиҳанд ва аз ҳамин сабаб нишаста шикоят карда истодааст ки маро ҷазо медиҳанд. фикр мекунем ки одам бояд пеш аз як касро тӯҳмат кардан, пеш аз чемпионро тӯҳмат кардан аввал бояд ки далел дошта бошад. акнун Дэн Хукерро ба Нуруллои мо диҳен то ин ки ба ӯ боз як маротибаи дигар дарси гӯштин диҳад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонобуду сарбаланд бошен.